Салом бинандаи азиз, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳонро ман Мумин Аҳмадӣ тақдим мекунам. Имрӯз 8 сентябр аст. Нигоҳе ба се мавзӯи барнома. Ҳаракати нақлиёт аз минтақаҳо ба Душанбе маҳдуд мешавад. Фардо дар Тоҷикистон 31-умин солгарди истиқлол аз Шӯравиро ҷашн мегиранд. Пиёда мегардем, чӣ кор кунем? Маҷбур ҳастем. Дар ҳама ҷо ки мисол раҳо маҳкам бошад, мо пиёда меравем. Дар паноҳгоҳе дар Сурия, ки беш аз 400 зану кӯдаки тоҷик нигаҳдорӣ мешавад, қатлу куштор афзоиш ёфтааст. Мақомоти курд инро кори Доиш медонанд. Соҳили Панҷ барои заршӯёни тоҷик ҳанӯз баста аст. Толибон ҳазорон нафарро иҷозаи заршӯӣ дар рӯбарӯи Тоҷикистон додаанд. Панҷ, ки дар таркибаш тилло дорад, ҳамсояи он тараф ҷамъоварӣ мекунанд, ҳамин роҳандозӣ шуда истодааст. Мақомот дар Душанбе равои мошинҳоро ба минтақаҳо ва аз минтақаҳо ба атрофи пойтахт маҳдуд карданд. Баъзе аз сокинон мегӯянд, ин вазъ ба кору тиҷорати онҳо халал расонд. Масъулони Вазорати корҳои дохилӣ гуфтанд, тасмим муваққатист ва ба маъракаҳои бахшида ба 31-умин солгарди истиқлол дар Душанбе пайванд дорад. Гузориши ҳамкоронам Барод Юсуфӣ ва Искандари Фирӯзро тамошо мекунем. Дар арафаи ҷашни истиқлол мақомот вуруди нақлиётро аз манотиқи дигар ба пойтахти Тоҷикистон маҳдуд карданд. Ҳамзамон ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар хиёбонҳои маркази Душанбе ва кӯчаҳои атрофи майдони Истиқлол маҳдуд ё комилан манъ карда шуд. Пиёда мегардем, чӣ кор кунем? Маҷбур ҳастем. Дар ҳама ҷо ки мисол раҳо маҳкам бошад, мо пиёда меравем. Душворай, душворай. Хай баъд дига ай дасти мо чӣ мебиёб? Чизе ки ҳамун давлат хай қонуну чӣ кара, мо ягон чӣ гуфта наметавонем. Ин як чиз маъмулист, ки дар тамоми мамлакатҳо мутақрибан ба мушоҳида мерасад. Ҳеҷ чиз ғайричашмдошт нест, набояд мушкил эҷод кунад. Ҳамасола ҷашни истиқлол дар Наврӯзгоҳи Душанбе баргузор мешуд. Аммо дар як соли ахир мақомот бо тахриби маҳалли бузурге дар атрофи донишгоҳи омӯзгорӣ то Кохи Ваҳдат боғи майдони Истиқлолро бунёд карданд, ки ҳамакнун маросими идона дар ин ҷо баргузор мешаванд. Қарор аст шоми имрӯз маросими ифтитоҳи ин маҷмаа, ки қариб 30 гектар масоҳат дорад ва бурҷаш ба баландии 94 метр аст, баргузор шавад. Хиёбонҳову биноҳои маъмурии Душанбе бо миқдори зиёди парчаму шиорҳо дар васфи истиқлоли Тоҷикистон оро дода шудаанд. 9 сентябри соли 1991 Тоҷикистон истиқлоли худро эълон кард ва аз он замон ҳамасола ин рӯз ба унвони рӯзи истиқлолият ҷашн гирифта шуда, расман рӯзи таътил аст. Тоҷикистон 31 сол пеш пас аз пош хӯрдани Иттиҳоди Шӯравӣ истиқлол ба даст овард. Назарпурсиҳо нишон дода буд, ки аксари сокинони Тоҷикистон он замон тарафдори дар ҳайати Шӯравӣ мондан ҳастанд. Ҳарчанд солҳои ахир назарҳо дигар шудааст. Ҳамкори мо Шаҳлои Абдулло дар хиёбонҳои Душанбе аз сокинон пурсид, ки мафҳуми истиқлол чист. Истиқлолият ин як неъмати бебаҳоест, ки дастовард шудааст барои мо. Ҳазрати Лоҳутӣ ҳам дар бораи истиқлолият як сухан дорад, мегӯяд: зиндагӣ озодии инсону истиқлоли ӯст, баҳри озодӣ ҷадал кун, бандагӣ дар кор нест. Агар бигӯем ки истиқлол ба маънои сулҳ, амният, оромӣ, осоиш, тараққӣ, таолӣ, баробарӣ, бародарӣ, ино куллаш мешавад истиқлол. Тоҷикистон роҳи худаш муайян мекунад, ҳар иқдоме ки бошад худаш мегирад ва ба манфиатҳои худаш ҳам ҳифз мекунад. Он чизе ки ба манфиаташ нест, он чизе сарфи назар мекунад. Дигар истиқлолият ҳамин, дигар чӣ бошад? 31 сол шуд ва ина қайд мекунанд, беҳтарин. Ва баъди ҳамин истиқлолият ҳама ҷо обод. Маънеш ҳамин ки мустақили давлат аст, ободи давлат аст. Намедонам дар бораи истиқлолият. Ва хабаре аз Сурия. Мақомоти тоҷик мегӯянд, талош доранд, ки бори дуюм занону кӯдаконро аз Сурия ба Тоҷикистон биёранд. Моҳи июли имсол беш аз 1400 зану кӯдакро аз урдугоҳе дар Сурия ба ин кишвар оварданд. Ба ҳисоби расмӣ ҳоло дар паноҳгоҳи Алҳавли Сурия беш аз 400 зану кӯдаки тоҷик нигаҳдорӣ мешавад. Паноҳгоҳе ки ҳоло ба гуфтаи мақомоти курд тарафдорони Доиш ҷой ёфтанд ва қатлу кушторро бештар карданд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш омода кардааст. Размандагони курди нерӯҳои демократии Сурия амалиёти чанд рӯзаеро дар урдугоҳи Алҳол оғоз карданд, ки ҳазорон нафар аз аъзои оилаҳои ҷангҷӯёни Доиш он ҷо паноҳ бурданд. Ҳадаф поксозии Алҳол аз ҳузури гумоштагони Доиш будааст, ки ба бовари нерӯҳои демократии Сурия қатлу хунрезӣ дар урдугоҳро зиёд карданд. Дар ин урдугоҳ, ки ҷои иқомати 56 ҳазор нафар аст, ба гуфтаи Созмони Милал танҳо ҳамин сол 26 нафар кушта шуданд. Низомиёни маҳаллӣ мегӯянд, поксозӣ бояд пештар оғоз меёфт, аммо бинобар эҳтимоли ҳамлаи Туркия ба минтақа ба таъхир афтод. Аз бас ки озод кардани ғайринизомиён аз дасти гурӯҳҳое, ки дар дохили Алҳол фаъолият мекунанд, масъулияти ахлоқии мост, мо ин амалиётро оғоз кардем. Дар муддати 4 рӯз, ба гуфтаи мақомоти курд, онҳо 75 узви Доишро дастгир ва аслиҳаи зиёде мусодира карданд. Чанд нақберо ҳам ёфтанд, ки ҷангҷӯёни Доиш канданд. Эътилофи ба раҳбарии Амрико ба зидди Доиш мегӯяд, ки дар мубориза ба зидди ин созмон ба нерӯҳои маҳаллӣ кӯмак мекунад. Мақомоти курди воҳидҳои муҳофизати мардум мегӯянд, кӯмакҳо дар воқеъ зарурианд. Мо дар марҳилаи аввал амалиётро бо эътилофи ҷаҳонӣ ҳамоҳанг кардем. Дар марҳилаи дуввум, яъне иҷрои амалиёт, ҳам айни корро кардем. Ба воситаи маркази ҳамоҳангсозӣ ва барномарезӣ эътилофи ҷаҳонӣ ба нирӯҳои демократии Сурия ва нирӯҳои маҳаллӣ дар анҷоми амалиёт кӯмак мекунад. Мақомоти инҷо мегӯянд, поксозии урдугоҳ бахши муҳими мубориза барои маҳви ҷангҷӯёни Доиш дар дохил ва хориҷ аст. Дар соҳили руди Панҷ дар марзи Афғонистон бо Тоҷикистон садҳо нафар машғули заршӯӣ ҳастанд. Толибон ба мардум, ки аксаран камбизоат ҳастанд, иҷоза доданд зар пайдо кунанду зиндагиашонро пеш баранд. Ҳукумати Тоҷикистон ҳам гуфта буд, ки ба сокинон иҷоза медиҳанд, ки дар соҳили руди Панҷ, ки Тоҷикистону Афғонистонро аз ҳам ҷудо мекунад, ба заршӯӣ машғул шаванд. Аммо ҳанӯз шаҳрвандони Тоҷикистон ба соҳили Панҷ роҳ наёфтаанд. Ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода аз як ноҳияи наздимарзӣ гузориш медиҳад. Инҷо яке аз маъдани тиллои вилояти Тахор, улсолии Даштиқалъа, таппаи бостонии Ойхонум, дарёи Омӯ аст, ҳаммарз бо Тоҷикистон. Вақте сокинони Тоҷикистон ба соҳили дигари дарёи Панҷ менигаранд, мебинанд, ки ахиран заршӯӣ дар тарафи Афғонистон ба маротиб бештар шудааст. Баъди ба сари қудрат омадани Толибон аз вилояти Бадахшон гирифта то Тахори Афғонистон дар он соҳил нуқтаҳои нави тиллокоркунӣ пайдо шудаанд. Ҳоло аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳини Тоҷикистон дида мешавад, ки афғонистониҳо дар заршӯӣ ҳатто аз техника истифода мекунанд. Мақомоти Тоҷикистон ҳам борҳо хостаанд, ба мардуми маҳаллӣ иҷозаи дарёфти тилло дар лаби дарёи Панҷ дода шавад. Аммо то кунун ин иҷоза ба сокинони Тоҷикистон дода нашудааст. Ҳамин дар дарёи Панҷ, ки дар таркибаш тилло дорад, ҳамсояҳо он тараф ҷамъоварӣ мекунанд, ҳамин роҳандозӣ шуда истодааст. Ман нагуфтам, ки дар ҳудуди ноҳия мо аллане балане мо корхона месозем. Не, манзури гапи ман хеле буд, ки яъне ки иҷозат бития намерад. Иҷозат ки бития, эҳтимолияти шидани ҳамин кор аст. Охири соли 2021 дар ҷаласаи солонаи ҳукумати Тоҷикистон масъалаи коркарди тилло аз дарёи Панҷ матраҳ шуда буд. Сарҳадро аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон то ноҳияи Ҳамадонӣ дарёи Панҷ ҷудо мекунад. Сар аз ноҳияи Ҳамадонӣ вилояти Хатлон сарҳад симхорпеч аст. Аз нуқтаи назари сарҳад буданаш, соли 2018 ман ба ҳайси раис таъин шудам. Ҳамун сол то 2019 кормандои як ширкати калони хитоӣ 2 сол омада рафтанд. Ҳамин масъала қатъи омада рафтанд. Кадом сабабҳои техникӣ буд, чӣ буд, ки ба ман маълум нест, натонистанд инҷа корхона ташкил карданд. Сарҳади Тоҷикистон бо Афғонистон беш аз 1400 километр аст. Як қисмати ин сарҳадро бо Афғонистон дарёи Панҷ ва Амударё ҷудо мекунад. Як сол мешавад, ки Афғонистон дар дасти Толибон қарор дорад. Баъди ишғоли Афғонистон аз сӯи Толибон, Тоҷикистон марзҳояшро бо ин кишвар баст. Ҳоло аксари сокинони шимоли Афғонистон мегӯяд, ки онҳо зиндагиашонро ба заршӯӣ ва дарёфти сангҳои қиматбаҳо мегузаронанд, аммо ҳаҷми он маълум нест. Коршиносон ҳам мегӯянд, ки дарёи сарҳадӣ яке аз маконҳои тилло ба ҳисоб меравад. Агар сокинони Тоҷикистон ҳам иҷозаи заршӯӣ пайдо кунанд, барояшон кору даромад пайдо мешавад ва ҳам фоида ба давлат мерасад. Дар Тоҷикистон аз соли 2020 ба шаҳрвандон иҷозаи заршӯӣ аз руду кӯлҳои кишвар дода шудааст. То кунун зиёда аз 3000 бо ин иҷозатнома тавонистанд ба дарёфти тилло машғул шаванд. Ва ба минтақаи Рашт меравем. Як овозхони хиёбонӣ дар роҳи Душанбе Рашт бо сурудхони табъи роҳгузаронро болида месозад ва аз ҳамин ҳисоб рӯзӣ меёбад. Убайдулло Ҳусейнов аз ночорӣ натавонист таҳсил кунад, аммо мегӯяд аз орзуяш даст накашидааст. Ҳамкоронам Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Фарзон Муҳаммадӣ дар роҳи сафар ба Рашт бо ин овозхон суҳбат карданд. Ҷойи кори Убайдулло Ҳусейнов назди ҳамин чашма аст. Ҳамдами ӯ ҳамин сози мусиқии аккордеон мебошад. Солҳои 1990 вақтҳои солҳои ҷанги бародаркуш буд. Дар мо ҳолат мо ҳамчун ки гурусна будем. Баъд ҳамин ҳунара бобои амакимон моро ёд дод. Чунки ба касону касе хориро и дунё макунад вой вой ҷон. Убайдулло Ҳусейновро бисёриҳо дар роҳи Душанбе Рашт мешиносанд. Дар наздаш меистанд, сурудҳояшро гӯш мекунанд ва чанд сомонӣ подош ҳам медиҳанд. Такси ҳамин шоҳрои ғарми Душанбе мақсад сурудҳои нағз дорад, оҳангҳои хуб. Хай ҳар рӯз гӯш менем. Бо хай як чи ним чи меем дар ҳамин ҷо ягон сумака я ака Убайдулло 5 сума 10 сума ба ҳамин акара мо метиҳем. Я мусиқӣ мехонам, я истироҳат менем, мо мерем ба паси кори худмон. Убайдулло 42 сол дорад, вале ба зоҳир бузургтар менамояд. Мегӯяд ранҷҳои кашидааш дар солҳои 90-уми асри гузашта ӯро қабл аз вақт пир карданд. Ин сокини шаҳри Роғун 5 фарзанд дорад ва аз ҳисоби овозхонӣ зиндагиашро пеш мебарад. Ман ҳамин хел орзу дорам, ки дар оянда ҳамин хел ҳофизи Тоҷикистон шавам. Қадқади Зарафшона гузар мекардам, духтарони хушқада назар мекардам. Овозхонӣ дар сари шоҳроҳҳо дар Тоҷикистон чизи нав нест. Чунин нафарон дар дигар минтақаҳои кишвар низ дида мешаванд. Аз ҷумла Аббоси Ревадӣ, як сокини ноҳияи Айнӣ ҳам чанд сол аст дар роҳи Душанбе Панҷакент овозхонӣ мекунад. Ё бинандагон хонданҳои пурдарди мадишро дар сари бозори Хоруғ дар ёд доранд. Шахсоне мисли Аббоси Ревадӣ, Убайдулло Ҳусейнов ва Мадиш имкони ба саҳнаҳои калон баромаданро надоранд ва бо овозхонӣ дар хиёбонҳо қаноат мекунанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Радиои Озодии минтақаи Рашт. Бинандаи гиромӣ, соати пахши барномаҳои телевизионии Радиои Озодӣ аз рӯзи 1 октябр тағйир меёбад. Аз он рӯз ба баъд пахши мустақими барномаи Ахбори Озодӣ соати 19 ва ё 7 шом ба вақти Душанбе ва соати 17 ба вақти Москав оғоз меёбад. Лутфан ёддошт кунед ва ба дӯстонатон ҳам бирасонеду бо Радиои Озодӣ бимонед. Зимнан ҳамкорони мо ба минтақаи Рашт сафар карданд ва гузоришҳои онҳоро аз ин минтақа мунтазир бошед. Ва ҳоло як хабар аз зиндон. Зубайдуллои Розиқӣ 80-сола узви пешини раёсати ҳизби ҳоло мамнӯи Наҳзати Исломиро дигар бора ба утоқи танбеҳ дар зиндон андохтанд. Утоқи танбеҳ ё шизо ҷоест, ки маҳбусро танҳо ва дар шароити сахттар нигаҳ медоранд. Мақомот ӯро ба таълими ғайриқонунии динӣ дар маҳбас гунаҳкор карданд. Пайвандонаш мегӯянд, ин гап ҳақиқат надорад, чун дар зиндон имкони таълим додан нест. Як масъули зиндони шаҳри Ваҳдат дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, Убайдуллои Розиқ ба ҷурми вайрон кардани низоми маҳбас 15 рӯз ба утоқи танбеҳ бурда шуд. Ҳамсуҳбатони мо бе зикри ном афзуд, бо вуҷуди даъватҳои ба такрор, Зубайдуллои Розиқ бо истифода аз китобҳои мазҳабӣ ба таълими динии ҷавонон идома дод. Барномаи Ахбор ба поён расид. Хабарҳои бештар ва навро дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ, Телеграму Твиттер пайдо кунед. Худо нигаҳдор.